Короче, гуфтагия ки айни миллион то 40 миллион рубла да як моҳ ту кор кардан метавонӣ. Шумо бой метен вай пулуш мада меояд. Кнен зуррам омад ина гуфтесам то ки ба худо дуруғ ракетача рафин аз 50 сумондам 500 сум кор кам да 8 минут 1000 сум кор кам. Хеле симя гуфта будам рекламое ки ман отказшо мекунам фейкан дуруған ҳамин сторис да мемонам ки барое ки шуморо боваритон бақувваттар шавад бинен ки ман хеле пуло отказ мекунам шуморо фиреб намекунам. Например на Lucky Jet сайти бигем ҳамо одамое ки официалиян галочка қатия ҳамо омада нависаян ё одами знаменития ҳамад мешиносен ша русай. Короче гуфтагия ки айни миллион то 40 миллион рубла да як моҳ ту кор кардан метавонӣ. Ман ҳамин чиза отказ кардам. Ман ҳамин 40 миллион рубли ҳарома отказ мекунам фиреб намекунам шуморо. Барам шумо самиватса накунед дар ягон рекламаи масимия. Надидесен нарх то чанд қадар гуфтесен ман ҳамин чизо отказ кардесам. Ман ҳамиёда розӣ нашидем барое ки шумо бой метен вай пулуш мада меояд. Ҳамин чиза ман отказ кардам мада дар кор нестай. Зинда бошед. Sulkay bozi poyon dai. Sulkay bozi poyon dai davay. Sulkay bozi poyon dai davay. Sulkay poyon dai. Sulkay bozi poyon dai. Sulkay bozi poyon dai. Davay makando. Sulkay bozi poyon dai. Sulkay bozi poyon dai. Ман ҳамин мардак бори ҳамин ҷавози чӣ бародаре ки қатима салом алейк кард ман пешамо биро ман падари Lucky Jet-ам. ҳамиди ба номи парвардигор мегӯм мегӯянд ки ина коэффициенти д рафт ина ракетача тарисини боло рафт ӯ дуруғай бародаро дуруғай ба худо ай ман интересоват мекунен зуррам омад ина гуфтесам то ки ба худо дуруғай қимор ай қимор ракетача рафт ин аз 50 сумондам 500 сум кор кам да 8 минут 1000 сум кор кам да 10 минут дақиқа сум кор кам бародар ӯ мардака пул метаву рекламаш кадистай ҷара кор буфармонен кадоме ки даи москваен ба иҷа кор кунен лоя ҷамъ кунен бирен дар душанбе F-класс бихарен хонаву дар бихарен зиндагиро пеш барен ин Lucky Jet ба худо қасам ягон каса бина накадай намекунад алло нигаҳбон то мад ки ягон майда ягон кас дига гап намезанам Алло нигаҳбон будрои қимбат кор кунед sulkay poyon dai davay.